салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзаширо мегӯяд. оғоз мекунем. Месси бидуни риш воқеан ҷавониҳояшро ёд меорад. мухлисони Мбаппе ва Кристоф Галтие дар голи Месси даҳонашон боз монд. ПСЖ ва Лил дар даври 24-уми Лига 1 Фаронса футбол шабеҳи ҷангро ба намоиш гузоштанд. Парижиҳо бозиро 3-2 мебохтанд ва Килиан Мбаппе дар дақиқаи 87-ум ҳисобро 3-3 мусовӣ кард. Дар дақиқаҳои иловагӣ бошад Месси ҳамчун дорандаи 7 туби тиллоӣ ва ҷоизаи ҷоми ҷаҳону чун чандин карата чемпиони мусобиқаҳои дохилӣ бо иҷрои як зарбае аз вазъияти стандартӣ тӯбро дохили тури дарвоза кард ва исбот намуд ки Мбаппеу дигар бачаҳо ба қавле ҳоло ёшанд. аз сери голи Месси Кристоф Галтие худро ба замину осмон мезад ва табли шодӣ менавохт. гумонам Мбаппе ам ба истеъдоди пири кор даст бардошт ва бе ягон эътирозу шубҳа бо лабони хандон худро ба оғӯши Месси партофт. инро мегӯянд вақте ки ботинан қоил мешавӣ ки ӯ рақами 1 аст. вақте саҳифаи расмии ПСЖ дар Инстаграм акси голи Мессиро партофт, мухлисон ҷои шаҳрро ба қавле тарк хонданд. онҳо мегуфтанд ки Месси вақте бериш ба майдон меояд ҳамон леои замони Барсаро ба ёд овард. ӯ бериш зеботар бозӣ мекунад. нафари дигар навиштааст ки тасаввур кунед ки дар бозӣ бо Бавария ПСЖ вазъияти стандартӣ дар назди хатти ҷаримагоҳ кор мекунад. Ян Зомер маҷбур мешавад бо ҳамаи бозингарони даста девори суннӣ таъсис бидиҳад. зурии одами зур дар он аст ки новобаста аз он ки Мбаппе 2 гол зад, вале ҳама дар бораи он нафаре гап мезананд ки 1 гол зад. дар ин бозӣ Неймар ҳам гол зад, вале вазифаи дигари худро ҳам иҷро кард. ӯ бояд дар ҳамин вақту замонҳо ҳар соле 1 маротиба осеб бардорад. инро таҳлил кардан лозим ки ҳар сол махсусан дар ҳамин вақту соатҳо Неймар чӣ кори заруре дошта бошад. аслан бозӣ барои Неймар олиҷаноб оғоз шуд. аввал барои Мбаппе паси головар дод ва баъдан худаш гол зад, дар дриблингҳо муваффақ буд ва бо иҷрои чанд фин таби мухлисонро хуш гардонид. баъдан ӯро чашм гирифт ва дар як бархурд осеб бардошт. осеб то ҳадде ҷиддӣ буд ки ӯро бо занбар ва бо ашкҳои қатор аз майдон бароварданд. акнун дақиқан Неймар дар бозии муқобили Бавария ба майдон намедарояд. Ле Паризиан менависад ки муҳлати барқароршавӣ аз 2 то 3 ҳафтаро ташкил медиҳад. а ПСЖ мегӯяд ки ин осеби ҷиддӣ нест ва андаке лат хӯрдааст. хулас баъди 2 рӯз ин масъала дақиқтар мешавад ки оё Неймар дар ин маврид чӣ гуна шонси баргашт дорад. буғуми банди пой ё ба лафзи мардуми маҳал буҷулаки пой ҷои аз ҳама нозуки Неймар аст ки анқариб ҳар сол 1 маротиба ба ин дард гирифтор мешавад. дар ҷоми ҷаҳонии футбол ҳам Неймар айнан ба ҳамин мушкилӣ дучор шуда буд ва дар 2 бозии марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи мазкур иштирок кардан натавонист. ҳатто охири моҳи январ Кристоф Галтие изҳорот дод ки Неймар ба пуррагӣ барқарор нашудааст. агар ба омор назар кунем, дар кулли фаъолияти футболиаш Неймар ҳамагӣ 211 рӯз махсусан аз ҳамин осеб Неймар дар майдони футбол набуд. бозӣ то ҳадде сахт буд ки ҳатто аз минтақаи випи майдон директори варзишии дастаи ПСЖ Луиш Кампуш аз ҷой бархоста ҷониби бозингарон дод мезад ва ба тақдирашон Мбаппе ҳисобро баробар карду Месси голи ғалабаовар зад. вагарна ба эҳтимоли ғолиб ин роҳбар пои дигари Неймарро худаш мешикаст. аммо дар умум ней омори хуб дорад. ӯ бо анҷоми ассисти охир аз Лионел Месси пеш гузашт. ҳоло дар рӯйхати беҳтарин ассистентҳои Лига 1 Неймар бо 11 паси голӣ дар ҷои аввал ва Месси бо 10 ассист дар мавқеи дуюм аст. ба фикрам вазифаи ҳар дуи инҳо ба Мбаппе ассист додан аст. роберт Левандовски баъди Роналду дуюмин нафаре шуд ки дар асри 21 дар Ла Лига дар фурсати кӯтоҳ аз 15 гол зиёд мезанад. дар даври 22-уми чемпионати Испания Роберт Левандовски ба дарвозаи Кадис гол зад ва аз 15-умин голи худ дар мавсими имсола истиқбол гирифт. инҷо чизи дигар ҳам ҳаст ки Левандовски дар ин 22 давр ҳамагӣ дар 19 тоаш иштирок карда буд ва ин шумори голҳоро дар ҳамин 19 давр ба самар расонид. вале ҳоло ҳам ба қавли оморҳои ӯ пеши нишондодҳои шоҳи футбол ба фарзияи мухлисони португалӣ оҷиз аст. Роналду дар мавсими 2009-2010 15 голро дар 19 бозӣ не, балки дар 17 бозӣ ба ҳадаф расонида буд. Левандовски дар 4 бозии охир ягон маротиба гол назада буд ва ин аввалин голи ӯ баъди марҳилаи на он қадар тӯлонии таваққуф буд. дар умум Лева он қадар омори бад надорад. дар кулли мусобиқаҳо дар омори худ 24 гол дар 29 бозӣ иштирок кардааш дорад. ҳоло ӯ бо ҳамин 15
голи дар Ла Лига задааш дар мавқеи аввали рӯйхати нишонзанҳои чемпионат қарор гирифтааст. беҳтарин нишонзани мавсими гузашта Карим Бензема бо 11 гол дар ҷои дуюм аст. аммо безебии кор дар ин аст ки Левандовски 15 гол не 1000 гол занад туби тиллоӣ намегирад. барои туби тиллоиро гирифтан бояд ё дар Реал бозӣ кунӣ ё ҳоҷӣ бошӣ. Алехандро Гарначо, футболбози ҷавони дастаи МЮ ки аллакай дар аввалин бозиҳояш бонгу ном баровард, намехоҳад дар ҳайати мунтахаби Аргентина ба майдон барояд. аз ин рӯ талош дорад то шаҳрвандии футболии худро бо пираҳани Испания иваз намояд. бояд қайд намоем ки чунин хулоса баровардани Гарначо сабаб дорад. бо дар назардошти он ки вингери Манчестер Юнайтед то ҳол дар тими Албиселесте бозӣ накардааст, вале ӯ хостори ба тими миллии Испания гузаштанро дорад. ин ҷавони 18 сола дар Мадрид ба дунё омада шаҳрвандии Испанияро дорад, аммо модараш аргентинӣ ва шаҳрвандии мамлакати Аргентинаро соҳиб аст ки бо ин сабаб феълан Гарначо ду шиноснома дорад. сабаби аслии рӯ гардонидан аз мунтахаби Аргентина ин аст ки Лионел Скалони дар ҳайати мунтахаби Аргентина дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон ба ҷои ӯ Тиаго Алмадаро даъват кард. вай аллакай ин масъаларо бо роҳбарияти тими миллии Испания баррасӣ кардааст, вале хулосаи ниҳоӣ дар ин масъаларо расмияти худро пайдо нанамудааст. ин бача шояд аз он малол бошад ки ӯро даъват накарданд, вале андешаи ман ин аст ки ӯ аллакай ҳис кард ки баъди рафтани Месси ва Ди Мария чӣ дар мунтахаби Аргентина бозӣ кунӣ, чӣ дар дастаи ҳафттахта. ахиран мавзӯи истифодаи допинг аз ҷониби Ислом Махачев баста шуд. ин ҳам дар ҳоле аст ки Кавказиро барои истифодаи маҳлулҳои допингӣ пеш аз рақобат бо Волкановски гунаҳгор мекарданд ва эътирози чанде аз рамзгарон ва атрофиёни Алекс Волкановски дар ниҳоят беасос баромад. гап сари ин аст ки гӯё Ислом баъди маросими вазнпартоӣ аз қатраҳои тиббӣ барои зуд барқароркунии қувваи ҷисмонӣ истифода бурдааст ва инро мухолифони ӯ дар такя ба ҳамон изи сӯзандориҳои дасташ далел оварданд. баъдан дарҳол Ризван Магомедов, менеҷери рамзгарони Кавказӣ, ҷавоб гардонид ки ин пайи ҳамон ташхиси хун дар Австралия аст ки пеш аз маросими аксгирӣ ба миён омад. инро ҳамагон медонанд ки аз ташхис гузаштан пеш аз рақобатҳо ҳатмӣ аст. вақте ки худи Махачев ба Россия омад, ин мавзӯъро чунин шарҳ дод ки барои инро муайян кардан комиссияи махсус аст. таҳқиқгарон аз агентии зидди допингӣ дар ин бора кор мекунанд. маро пеш аз рақобат ва баъди рақобат ҳамагӣ 4 маротиба ташхис карданд, аммо ким кадом як одам бо як акс мехоҳад исбот кунад ки ман допинг истифода бурдам. дар Австралия аз худи ҳамин мамлакат комиссияи махсус барои ташхис аз дасти ман хун гирифтанд ва ин рӯзи чоршанбе иттифоқ афтод. баъдан ҳамагӣ як рӯз пас маросими аксгирӣ сурат гирифт ки он ҷо пайи сӯзандору дар дасти ман боқӣ монда буд. хулас то он рӯзе ки агентии зидди допингӣ хулосаи худро набаровард, хейтерҳои Махачев ба қавле гӯшу майнаи ин рамзгарро хӯрда буданд. баъдан агентии мазкур изҳороти расмии худро дод ки мо дар мавриди Ислом Махачев дигар ягон таҳқиқот намегузаронем. ба ӯ ва аҳли дастаи ӯ ягон шикоят ва шубҳа вуҷуд надорад. ӯ ягон қоидаҳои ба мо рабтдоштаро вайрон накардааст. комиссияи тиббии варзишӣ ки махсус барои таъминоти ташхисҳои рақобатҳои UFC 284 кор мекарданд, изҳорот доданд ки мо низ дар пайи таҳлилҳо ба хулосае омадем ки дар рақобатҳои UFC 284 ягон рамзгар қоидаҳои агентии зидди допингиро нақз накардааст. хулас Ислом Махачев ки то дирӯз зери борони тӯҳмату маълумати ҳамтоҳои худ қарор дошт, ҳаминак ба мақоле аз об хушк баромад. ҳоло гап-гапҳо сари реванш ё худ рақобати ҷавобӣ ҳардуи онҳо меравад. ба иттилои ҳам Ислом ва ҳам Волкановски барои рақобати ҷавобӣ розигӣ доданд, вале ҳоло инро расман тасдиқ ва расонаӣ накарданд. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.